салом, бонувони зебо. Мехостам имрӯз ба шумо дар болои ҳамин як коғази сафед размергирӣ ва чӣ хел ҳамин чиро пора мекунанд виточкаро фаҳмонам. Мана мо аз курта аз даҳани курта сар мекунем. Мо бояд аввал даҳани куртаро тайёр кунем. Гардани мо 11 сантиметр, ин 22 мешавад ва инҷа 18, мо 19 мемонем. 1 сантиметр ҳаққи духт мемонем. Тайёри китфи мо 6 сантиметра 8 мемонем. Барои ки бо 2 сантиметр гашт бо ис мерава мешад, туғри мешад ва аз ҳамин сари кити сар карда то инҷа як хатти рост мекашем ки 20 бошад. Баъд 4 кунҷа шакл даруни ҳавайро камака кулула мекунем. Аз нӯги ҳамҷа сар карда, аз нӯги кити сар карда то анҳамҷа 16 сантиметр. Аз сари кити сар карда то миён 45 сантиметр. Ва ана ин тарафи кушодии синаро чен мекунед. Ам клиент чанде бошад кушодии сина ман ҳозир 12 мондам. Кушодии сина то поёна 12 монда. Ҳама инора якчен соединят кардам. Ин кушодии сина шумо чен мекунед чанде ки бошад. Ана аз ҳамин нуқта то манами 45 сантиметр то миёна соединят карда онро мебурем, духта обработка карда уту карда тайёр мекунем. Мана инҷа акнун баъде ки духте буд карде болои ҳам монда гарданро мебуреду ана ин обхват груди. Обхват грудиро аввал чен мекунед ки чанд бошад. Баъд буд дар онҷо вайро мекашед. Айсар бо як борига таги кашашро чен мекунед. Аз он бомани инҷа бурида мешавад. Ин ҳозирашда ки ман размерҳои камтар калон мегирам, барои ки бо дар оянда бо чанд борига ман мебурам инҷара. Барои ки ба анаи хел монда таги кашашро чен карда вай 25 мепӯшадми 26 мепӯшадми ба ана ҳамин хел чен карда онро бо мебурем. Баъд аз бурида мана обхват грудии мо 52 ин 26 мешавад. Мо 26 2 сантиметр 28 мемонам амҷа 28 обхват груди. Мана обхват рости синада мешавад обхват груди. Ай болотараш таги каш мешавад. Ҳамҷа бояд агар часпида иста курта хушк меиста. Хай бо одамое ҳастанд ки кушод мепӯшанд. Чанд қадр часпида иста ҳам қадар курта кашол намешавад. Обхват груди ҳама вақт ай рости сина чен кунед, аз таги каш не. Мана баъд онро ҳаққи духт мемонеду таги каша ки вақте ки чен кард ҳаққи духт монда манам хел то миёна омада полукруг мереду ба ин тарафаша ранги трапетсия мезанед. Курта агар поёнаш кушод бошад трапетсия меравед, дальш трапетсия меравед. Агар курта борикак бошад хеле прямой бошад, кушод набошад ё разрез дошта бошад миёнда омадем ана инҷаша хеле ростак меравен. Инҷа обхват биёдерам чен мекунед. Мана як борига бо диққат нигоҳ кунед. Бо мисол нофаҳмоӣ бошад ба ман нависонед. Рости гап ман коғази камтар майда ва чен кардам. Ба ҳамаи шумо барори кор.